брендҳои машҳури либос моҳ ба моҳ дар бозорҳои Тоҷикистон зиёд мешавад. Мардумеро ки то ин вақт бештар ба навъҳои қалбакии чинии он дастрасӣ доштанд, ин раванд хушҳол кардааст. дар таи як моҳи ахир дар душанбе ду ширкати маъруф Zara ва Фло мағозаи расмии худро боз карданд. рухшона либосҳои босифату зеборо дӯст медорад. мегӯяд ҷевони либосҳояш аксаран аз моли ширкати Zara иборат аст. Москва бисёртар бор мехаридем ҳамин Zara. вақте ки душанбе омадам ҳозир мекофтам намеёфтам Zara. ҳозир шуда шудаги качествоаш бисёр хубе ки як намуд либос мехарам 2 сол 3 сол мепӯшам. сабаби ба либос аз брендҳои маъруф бартарӣ додани рухшона танҳо ба сифати он вобаста нест. масъулини мағозаи тозатаъсиси Brands Outlets ки либосҳои тамғаҳои машҳурро мефурӯшад, қабл аз шурӯъи кор бозор ва завқи мардуми тоҷикро омӯхтаанд. аз назари онҳо майли мардум ба тамғаҳои маъруф афзудааст. мардум ба хориҷ равоҳои зиёд дорад ва бисёриҳо мехоҳанд зебо бипӯшанду замонавӣ бошанд. мо ба ин хулоса омадем ки ин брендҳоро ба кишвар ворид кунем. мо мустақим бо Inditex, ширкати маъруфи испанӣ, шартнома дорем. ин ширкате аст ки брендҳое мисли Zara, Oysho, Massimo, Datti, Bershkaро дар бар мегирад. тоҷирони ин мағоза ҳоло чанд брендро аз як марказ мефурӯшанд. мо 9 бренди маъруфро пешниҳоди харидорон мекунем. ҳоло бештар Zara дар фурӯш аст ва брендҳои дигарро ҳам ба наздикӣ пешниҳоди харидорон хоҳем кард. мо талош кардем дар навбати аввал брендҳо бо нархи дастрасро ворид кунем. агар талабот ба ин молҳо зиёд бошад, мо талош мекунем бо ширкатҳои гаронарзишу маъруфи ҷаҳонӣ ҳам ҳамкориро шурӯъ кунем. мағозаи ширкати Zara дар бузургтарин фурӯшгоҳи кишвар Ашан ва дар паҳлӯи бренди ширкати маъруфи дигар Алси Waikiki таъсис ёфтааст. моли ин ширкати туркӣ ҳам 3 соли пеш ба Тоҷикистон омад. ба гуфтаи кормандони ин мағоза, талабот ба моли ин ширкат дар пойтахти Тоҷикистон кифоя аст. дилноза ки дар ин мағоза барои худ либос интихоб мекард, гуфт: аслан барои ман муҳим бренд нест, муҳим сифат аст. инҷо ҳам либосҳо бештар сифат доранд, аз бозор беҳтар аст. дар бозор барои дарёфти либоси босифат вақти зиёд меравад ва инҷо ҳам мешавад либос бо нархи дастрас пайдо кард. вале нахустин ширкати маъруфи молуколо ки ба бозори Тоҷикистон ворид шуд бренди Adidas аст. 11 соли пеш ин мағоза дар маркази Душанбе таъсис ёфт. аммо ба гуфтаи масъулини Adidas маҳз дар чанд соли ахир бо муҷ шудани либосу пойафзоли варзишӣ таваҷҷӯҳ ба моли онҳо дар ин кишвар бештар шуд. аввалам бисёртар буду, ҳозир бо хеле зиёдтар шуда. ҳозир мардум бисёртар мешиносанд Adidasро, бисёртар мепӯшанд либосҳои Adidasро, пойафзолҳои Adidasро. бархиҳо либосҳои брендҳои машҳурро мехоҳанд, вале имкон надоранд. аз ин рӯ навъҳои наздик ба онро аз бузургтарин маркази фурӯши молҳои аксаран истеҳсоли чинӣ корвон ҷустуҷӯ мекунанд. онҳо медонанд ки ин либосҳо моли аслии ширкатҳои дӯстдоштаашон нест, вале бо нархи арзон ва вуҷуди навиштаҷоти Гуччи ё Шанер дар либосҳо худро то ҷои қаноатманд мекунанд. нархи дастрас дар корона дастрас кардан мумкин аст ки либосҳое ки дар магазинҳои марказӣ мебинем ва онҳо дастрас кардан мумкин аст. бо ин ҳол бо таваҷҷӯҳ ба пӯшиши либосу майли ҷавонон ғолибан шаҳрнишин ба либосҳои ширкатҳои маъруф, бозоршиносон ба он таъкид мекунанд ки завқу интихоби либос ва зебоипарастии мардум беҳтар шудааст.